Ҳамин аксияи казанкабоба чанд кас пурсида, ки як ҳафта дигарам давом кунем. Чӣ гуфтанем? Давомш дем мегӯ. Ай рӯзи 30-уми май то ними рӯзи 10-уми июна аксияи казанкабоб буд. А такхе казанкабоб мо 400 сумай фурӯшда, қати нону чой 450 рубл мешавад. Мо ҳамина аксия кардагӣ будем, 300 рубл ҳамаш, ҳам ним нон, як чойник чой, ҳамаш ҷои 300 рубл. Ҳамин меги, як ҳафта дига давом тиём, то рӯзи 15-ума давомш тием. Шумо чӣ мегӯем, мардум? Кан дар комментария ҷавоб нависонаен. Ҳамин аксияи казанкабоба идома тием, розиен, ё ки ягон чизи дигара аксия монем, бо ягон оша, қурутова, ягон чизи дигара монем, ё ҳамин казана, гӯшти биқачаи дасткаши худмона худм.